ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, имрӯз як хабар дорем барои тамоми ҳамватаноне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ ва фаъолият мекунанд. бисёр хабари муҳимай. Пеш аз видеоро сар кардан ҳам видеода лайк монем, поделиться кунем ки то ин ки дигарон бубинанд тез хабардор шаванд, ин корро сари вақт буд кунанд. Таваҷҷӯҳ! дар Тоҷикистон аз нав ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ бо шиносномаи намунаи соли 2014 то 15 феврали соли 2023 муайян шудааст. яъне ки то 15 феврал вақт дорем ки симкартҳотона аз сари нав ба қайд гирен. ҳозир ман дар бораш пурратар бо маълумот медиҳам. лайкро фаромӯш накунед. мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 апрели соли 2016 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи соли 2014 то 15 феврали соли 2023 муайян карда шудааст. дар робита ба ин вазорати корҳои дохилии мамлакат аз ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки симкортҳои мобилиашон ба шиносномаи намунаи соли 1996 ба қайд гирифта шудааст, даъват менамояд ки таъҷилан барои иваз намудани шиносномаҳои худ ба хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаҳои ВКД дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоянд. барои ивази шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ба намунаи нави соли 2014 ҳуҷҷатҳои зерин аз ҷумла шиносномаи намунаи соли 1996, рақами мушаххаси андозпоранда яъне ИНН, маълумот оид ба гурӯҳи хун, ихтиёрия, расид, квитансия ба андозаи $10 ИМА яъне Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоӣ бо асъори миллӣ яъне иштирокчиёни ҷБВ ҷанги бузурги ватанӣ, нафақахӯрон, маъюбони гурӯҳи 1 ва 2 аз пардохти маблағи шиноснома озоданд. дафтари ҳавлӣ ё ордери хона, манзилнома ё маълумотнома аз ҷамоати деҳот, шаҳодатномаи ақди никоҳ ё бекор кардани ақди никоҳ ва як дона сурати сиёҳ сафеди 3x5 4x5 зарур мебошад. мувофиқи маълумоти пешниҳоднамудаи ширкатҳои алоқаи мобилӣ то имрӯз дар Тоҷикистон бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи соли 2014 ID корт зиёда аз 6 миллион симкорт ба қайд гирифта шудааст. ин нишондиҳандаи аз нав ба қайдгирии моҳи ноябри соли 2022 ба 69747 адад симкарт баробар гардид. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 апрели соли 2016 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаҳои алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он барои аз нав ба қайд гирифтани симкортҳои алоқаи мобилӣ дар асоси шиносномаи ID намунаи соли 2014 хадамоти алоқа барои ба номи як шахс ба расмият даровардан на зиёда аз 2 симкорт дар ҳамаи операторони хизмати алоқаи барқӣ ва аз нав ба қайдгирии симкортҳои шахсоне ки шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи соли 2014-ро надоранд то 15 феврали соли 2023 чораҷӯӣ менамоянд. яъне дӯстони азиз, то 15 феврал вақт дорен ки бояд симкартотона аз сари нав ба қайд гирен. кадоме ки шумо аз берун аз Тоҷикистон дар Федератсияи Россия кор дорен ва оилаи шумо дар Тоҷикистон ҳастай, рафта талпа нашида дар олиам бар вақтай то 15 феврал вақтай рафта шиносномаотона аз сари нав кунен ва симкартотона аз сари нав ба қайд гирен. видеоро дар имотон поделиться кунед ки хешта барои шумо бубинанд. дар канали мо обуна шавед. то видеои оянда худованд нигаҳбонтон.